ассалому алайкум бинандагони гиромии мухлисони барномаи лазиз бо Тахон Аловуддин. меҳмони имрӯзаи барномаи мо муаррифгари миллати мо дар ҷаҳон, роҳбари Федератсияи рақсҳои варзишии Тоҷикистон, роҳбари бадеии дастаи New Era дар ҷумҳурии Тоҷикистон, Азиза Қаюмова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Салом алейкум. Ташаккур ки шумо вақт ҷудо намудед омадед. медонам ки дар ин рӯзҳо шумо серкор ҳастед, омодагӣ мебинед ҳамон як маҳфилҳои худатон ба маҳфилҳое ки дар оянда ҳаст. ташаккур ки шумо вақт ҷудо намудед, асос омадед ба барномаи. Ташаккури зиёд барои даъват кардан. ман хеле хурсанд ҳастам. саломат бошед. Хуб, чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо имрӯз? имрӯз мо хӯриши на он қадар вазнин тайёр мекунем, лекин ин хӯриши идона ҳаст. ба мо лозим мешавад хуб қафаси синаи мурғ, қафаси синаи мурғ, панири сахт, лекин ман нахстар мебинам ним сахт бошад. Ним сахт бошад, агар бошад бамазатар мешавад. Бамазатар мешавад. ва чормағз, ананасро мебинем, тухм ва майонез. Ва майонез, дуруст. Фикрам ҳамин қадар. Ва намак дар кор мешавад. Намак лозим мешавад. хуб, бинандагони азиз, акнун шурӯъ мекунем. Аз чӣ аввал сар мекунем? аввал мо бояд табақеро интихоб кунем ки ахир дар он хӯришро омода мекунем. табақи калонтар бояд бошад ва зебо бошад. ҳам зебо дорем, ҳам калонтар. акнун боз ба шумо чиро диҳам? хуб аст. тахтадар кор мешавад ва корд. ҳамин мешуда бошад? дуруст. ҳаминаш барои шумо ва ҳозир ман барои худам, чунки бояд ба шумо кӯмакам мерасонам. ташаккури зиёд. ва корд. инаш барои шумо. раҳмат. ва инаш барои ман. хуб, чиро ба шумо аввал мурғ ё ки? Якум мурғ. Аввал мурғ. аз мурғ сар мекунем. аз мурғ. мо пеше ки омода кардем ва онро ҷӯшондем. мурғро ҷӯшонда ва хунук кунонда тайёр мекунем. бале, албатта пеш аз оғози барнома ҳамроҳи апаи азизамо мурғро омода кардем, ҷӯшондем, мурғ пухт расид, баъд барномаро шурӯъ кардем. онро аз устухон ҷудо мекунем. устухонашро ҳатман мегиред. ба шумо кӯмак расонам, инашро гирем. раҳмат. азбаски ин қафаси сина ҳаст, устухонош майда ва кам аст. онро мо ба фикрам ба зудӣ тоза менамоем. бале, устухонам ба фикрам ҳам қадар зиёд дорад. мехостам пурсам ки ҳамин аввалин маротиба дар ҳамун меҳр ба ҳамин намуди рақс, ба рақсҳои замонавӣ, чунки ба як қавле мегӯянд, аз куҷо пайдо шуд дар дили шумо? саволи хеле нағз аст, барое ки вақте ки ман ба ин савол ҷавоб медиҳам, бисёриҳо ба ҳаяҷон мераванд. ҳамин шавқ ба рақс аз кӯдакӣ доштам, лекин модару падарам намемонданд барои рақс кунем. аз хурдӣ доштем? аз хурдӣ шавқ пайдо кардагӣ будам, лекин мехостанд ки ман бо як чизи варзиши сахттар машқ кунам. ин карате буд аввалан. ману папам бо карате машқ мекардем, баъд теквандо. ман аъзои дастаи мунтахаб будам. ва баъд аз ҳамон ҷо ба мураббии рақсҳои варзишӣ гузаштам ва аз ҳамон лаҳза шавқи ман барзиёд шуд ба рақс. бисёртар аз чӣ шавқ мегирифтед? тамошо мекунанд баъзан вақт, масалан ба театр меравем мо, баъзан вақт ҳамин донишҷӯён, актёру, ҳунармандона мебинем, шавқи мо боз ҳам зиёдтар мешавад. намоишҳоро мебинем ва филмҳоро мебинем, шавқ. шумо аз куҷо шавқ мегирифтед? дуруст. мо ҳам амиқи шавқ аз телевизион пайдо мекардем. дар вақтҳое ки ман калон мешудам, ютуб, интернет машҳур набуд. набуд ин чизо. мо телевизионҳои хориҷиро тамошо мекардем, аз он шавқ пайдо мекардем ва ҳамин гуна рақсҳои муосирро дида шавқ пайдо мекардам ки дар Тоҷикистон ҳам ҳамин гуна мураббиҳо рақс мекардагӣ ҷавонон бисёртар шаванд.
лекин моба набуд мутахассис. Мутахассис набуд. Моба мутахассис набуд. Шумо худатон бо заҳмату худатон. Ман хеле шод ҳастам ки як ва бо кор мекардам ва ба Хитой рафтагӣ будам аз корам ва дар ҳамон ҷо мактаби рақсӣ дохил шудам. Дар Хитой? Дар Хитой, дуруст. Мактаби рақсии муосир буд, хеле машҳур буд мактаби рақс ва дар он ҷо ҳамин гуна намудҳои рақсҳои муосирро ёд гирифтаму вақте ки баргаштам хоҳиш пайдо кардам ки ҳамин гуна мактаби рақсиро дар ҳамин ҷо омода кунам. Хеле хуб. Имрӯз ҷавонои мо, наврасои мо зиёд аст? Бале, 5-6 соли ахир ман дида истодам ки наврасон, ҷавонон, кӯдакон, волидайн бисёртар шавқ ба рақсҳои муосир ва варзиш пайдо карда истодаанд ва кӯдакҳоро мактабҳои рақсии варзишӣ мефиристанд. Хатун акрам, шумо пештар гуфтед ки ҳар як ҳамин наврасони имрӯза, ҷавонони имрӯза дар ҳамон чӣ доранд? истеъдод доранд, бале. Истеъдод доранд. Ин аз табиат аст, ба гуфти шумо? Дуруст, ба фикрам мардуми тоҷик хеле ба истеъдод аст ва зеҳни мо тез аст. Кӯдакони ҳар сол кӯдакон зеҳнашон боз ҳам чолоктар мешаванд. Ба фикри ман ҳар сол боз ба истеъдод кӯдакон зиёдтар мешаванд. шумо чӣ фикр мекунед ки ҳамин истеъдод агар табиӣ набошад, инсон метавонад ки инро дар худ бедор кунад? Бале, ман тарафдори он ҳастам ки новобаста аз истеъдоди табиӣ одам агар як орзу дошта бошад ва хоҳад ки ҳатман ба орзуи худ бирасад, кӯшиш кунад, заҳмат кашад, меҳнат кунад, албатта метавонад ба орзуи хеш расад, то дараҷаи одами ба истеъдод расад ва ҳатто ӯро гузарад. Медонед, дар ҳамин аз донишгоҳи Санкт Петербург, аз консерватория ба мо омада буданд, дар ин ҷо мастер-классҳо гузаронда буданд. Дар он ҷо дар бораи ҳамин мусиқанавозон суҳбат карда буданд. Гуфтанд ки баъзан вақт мешавад ки нафаре ки истеъдод дорад, он ҳамун мақсад намегузорад ба худ. Ба ҳамун истеъдоде ки табиӣ ҳаст, метавонад масалан ва фортепиано навозад ё ин ки ягон асбоби мусиқиро ба худ мақсад намемонаду дар ҳамун чанд қадаре ки метавонад навохта, ҳам қадарда аллакай баҳс мекунад. Дуруст, ба фикри ман одам вақте ки як чизро осон қабул мекунад, яъне истеъдоди табиӣ ин аз табиат, аз таваллуд шудан ки ҳаст, одам онро ҳамчун як чизи ҳатмӣ қабул мекунад ва вақте ки одам меҳнат мекашад ва онро ба меҳнат, тавассути меҳнат мерасад ба як дараҷа, ҳамин чизро ҳурмат мекунад ва мефаҳмад. Бале. Аксун, ман ба фикрам каме нодуруст реза кардам? Не. Хуб аст. Шумо аз ман тезтар кор кардед. камтар мебинем, агар ягонташ калони бад бошад, майдатар мекунем. Яку метавонед шумо. Ана аллакай мурғомо амрӯи апай азиза буридем, реза кардем. Бале, ин қабати аввалини хӯриши мо. Набояд тунук кунем камтар? Дуруст. Хуб, шумо кӯмак мерасонам. Бед шумо ана барои ман масалан барои ман чӣ тавсия медиҳед, аз чӣ оғоз кунам барои чунки дар ҳамин ҷодаи рақсҳои замонавӣ муваффақ шавам? Якум фаҳмидан дар кор ки кадом намуди рақси муосир ё рақси варзишӣ ба шумо, ба бадани шумо, ба ҳиссиёти шумо бисёртар маҳкум мешавад. Барои ин шумо бояд ҳар якташро як дарси бинед, машқ кунед ва фаҳмед ки кадомаш мувофиқтар аст, барое ки намудҳош бисёр аст.
намудҳои рақсҳои муосир варзиши бисёр аст. Ҳаст хип-хоп, брейк-данс, шафл, электропапинг, латин американски рақсҳо, бальни рақсҳо, яъне ки бисёр намудҳош аст. дар мо бисёртар ҷавонон ба кадом намудашон мераванд? Майонез ва намак. Намак, қошуқ. имрӯз ҳамин ҷавонони мо бисёртар ба кадом намуд, ба кадом жанри рақс бисёртар шавқ доранд, завқ доранд? Якумаш бисёртар хип-хоп аст. Хип-хоп дуруст. Барои ин ки он нисбат ба брейк-данс камтар сабуктар аст ва бисёри одамои машҳур, ҳофизони машҳури хориҷӣ онро рақс мекунанд. Барои ҳамин ҳам ба фикри ман маъмул аст, дуруст. бисёртар маъмул аст барои ҳамин ҷавонони мо бисёртар завқ доранд ба хип-хоп ва намуди рақси хип-хоп. Дуруст. Новобаста аз сину сол аст ки новобаста аз сину сол фақат дараҷаи вазниниро дидан дар кор. Яъне ки одам агар вазнаш вазнин бошад ё ин ки ягон касалӣ дошта бошанд, бояд сабуктар машқ кунад. вазбин гуфтед, дар ёди ман дар ҳамон шабакаҳои иҷтимоӣ як нафаре аст ки вазни бисёр калон дораду ва дар ҳамин жанр рақс мекунад. новобаста аз ин одам метавонад ки ба дараҷаи хуб расад, лекин бояд камтар ба эҳтиёт шудан барои саломатӣ. рақсҳо як чизи дигар таъкид мекунам, рақсам ин варзиш аст. ва вақте ки шумо рақс мекунед, вобаста аз намуди рақс ин ҳам аст, шумо бисёр баданатонро обтоб медиҳед, бисёр метавонед мушакотонро сахт кунед, пластика пайдо кунед ва ҳам бакомил шавед. яъне вақте ки шумо метавонед бо бадани худро истифода баред, бо мусиқӣ шинос мешавед, шумо комилтар мешавед. Дуруст. вақте ки ҷавонон ҷамъ мешаванд дар як ҷо, мусиқӣ мемонанд, рақс мекунанд ва ягон кас натавонад худро камтар безебис мекунад. ман дар ин ҳолат будам. ба фикрам дар ин ҳолат бисёр одамо буданд. ман ҳам низ пеш аз он ки ёд гирифтам дар ҳамин ҳолатҳо чанд бор будам. пеш аз барнома амрӯи шумо суҳбат кардем. Шумо гуфтед ки дар ҳамин бозиҳои олимпӣ ворид кардан ҳамин як сол пеш. Дуруст. рақсҳои бальни ва латиноамерикоӣ пеш дар барномаи олимпӣ буд аллакай ва ҳозир 2 сол шуд ки меморандум бастанд барои рақси брейк-данс ва 1 сол шуд ки ворид шудагӣ ва ҳозир моям варзишгарони худро дар ин намуд барои бозиҳои олимпии осиё омода карда истодем ва хеле умедвор ҳастем ки мешавем муваффақ. ба анакнун як чизро мефаҳмонам ки мувофиқи рецепт мо бояд дар ҳар як қабат намак кунем, лекин ман намекунам ин хел. фақат якум қабате ки мурғ аст, барои азбаски ин гӯшт аст, мурғ аст, мо онро намак мекунем ва дар дигар қабат намекунем то ин ки вазнин нашавад. шӯри бад нашавад, барои ки дар даруни майонез аллакай мо дорем. барои ҳамин намак шумо чунин кунед бинандагони азиз дар хонаҳо. хуб, ҳозир мо тухмро, сафедиро аз зарди бояд ҷудо кунем. бале. баъд зардишам меандозем дар ва баъд мо ба чорка дар кор мешавад. аллакай дар инҷо дорем. омода карда мондем. раҳмат. шумо сафедашро ба шумо медиҳем ки сафедашро, аввал сафедашро. зардашам истифода мебарем? зардашам бале истифода мебарем. аммо набояд ки онҳо омехта шаванд. дуруст, барое ки мо қабат мекунем. ин хӯришро шумо метавонед ва мухлисон метавонанд ки дар ягон қутии шишагӣ ба монанди ҳамино тайёр кунанд ва қабатҳои он маълум мешавад, зебо мешавад. дуруст.
خب من آسیر سفیدی در کار میشه. سفیدی تخم رو جدا نمودم از زرد. میتونید اینجا مونید. رحمت. تشکر. روزی ما اون رو از همین میگذرونیم از کلونش. از کلونش ها؟ مایدش. دسته که مکتب نیوورا که وزارت کار و فعالیت کرده شده است در دیگر شهر ناحیه‌های جمهوری ما هستند همین مکتب. بله، اینچنین در دایره فدراسیای رقص‌های ورزشی ما داریم فیلیال در شهر خوجند. در شهر خوجند. در شهر خوجند. در اونجا هم بسیار میروند. مربی داریم. اینجا نماینده ما فیردوس جورایف هستند. خودش بریک دانسر هست و چند شاگرد رو آماده میکند. چند تا مربی رو آماده کرد. در شهر ترسونزاده ما داریم نماینده درون یک مکتب ما فعالیت میکنیم. در اونجا هم بسیار میروند. بسیار میروند، بسیار کودکان مشق میکنند. فهمم. بود همین خیلی در بیرون از ملت، بیرون از جمهوری ما که در همون چهاربینی هایی که می شود، محفل هایی که می شود، مسابقه هایی که می شوند، در اونجا با همین طرزی که گفتیم پیش آمیخته کردن ژانر همین ملی با هیپ هاپ که با بریک دانس. درست بود. یکم بار همین ایده پیدا شدگی بود وقتی آمادگی با چهاربینی نوروزی در نوروزگاه برای کنسرت کلون، کنسرت ایدانه و ما دانشجویان رو می آموزاندیم. قریب 1000 نفر دانشجو رقص بریک دانس میکردن در دایره، در موسیقی دایره. خیلی خوب برآمده هم بود از همین آمیخته کردن این ژانر با ژانر ملی و مردم خیلی مقبول شده. فکر خیلی جالب میشه وقتی که سر میشه با اوزی نای. درست. اوزی نای هست، اوزی دایره. باز اگر دوتار باشه این شاخوار است وقتی که میکس میشه و بسیار آدمان نقص قبول کردن. خارجی هم وقتی دیدن خیلی به هیجان اومدن. هم معرفی میشود هم یک چیزی نو میشود. با فکرم درست. من خوام تمام کردم تو زردش. خب بازید با ما اناناس در کار میشه. اناناس لازم میشه. اناناس اینا با ما لازم میشن یا کی نه؟ چهاربینی های بیرون از کشور تنها همین کلانسالان نورسان اشتراک میکنند. اینکه برای که من در آزمون سنترال از گات تالنت دیدم که در اونجا نورسان کودکان شما خیلی هم خوب، خیلی هم جالب رقص نمودن. خیلی هم تشکر زیاد. بهای بلند هم گرفتن از طرفی تماشا بینم از اعضای حکمان. تشکر زیاد. این یکی از دستاوردهای آخرین دسته ما هست که در پروژه سنترال ایژیا گات تالنت دسته منتخبی کودکانه ما نیویرا کیدز به فینال گذاشتند و ما حاضر آمادگی برای فینال کرده ایستادیم. الکی آغازدهی را ما گذاشتیم و حاضر برای فینال آماده شده ایستادیم. لیکن مسابقه ها نه تنها این پروژه برای همه بود. شما میدونید در ساحه ما هم برای نورسان هست مسابقه ها، فستیوال ها، هم برای کودکان و هم برای کلان ها. ما پیش از پاندمی سالهای 2019 2018 در بسیار مسابقه های فستیوال ها اشتراک کرده بودیم. دسته ما هم کودکان، نورسان و هم کلان ها. سال 2018 در فستیوال آسیای میانه
соли 2018 2018 калонҳои мо мураббиёни мо барои баландбардоштани дуруст раҳмат рехтангелет ҳозир вай мекунем рост мекунем соли 2018 гуфтед ки 2018 мураббиёни мо барои баланд бардоштани дараҷаи худ барои фестивали осиё ки дар Қазоқистон баргузор гардид рафтагӣ будем. Дар он ҷо муаллимон аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико омаданд ва дар тӯли қариб 2 моҳ дар он ҷо дараҷаи худро мебардоштем ва баъд аз он ба фестивали Қазоқистон даъват шудагӣ буданд. Фестивали наврасони боистеъдод номаш Шаттик буд. Дар он ҷо низ якум ҷойро гирифта. Ана бинандагони азиз метавонед ки наврасон, ҷавонон, новобаста аз сину сол, ҳатто калонсолон ҳам метавонед ки ба апаи азиза муроҷиат намоед, ба дастаи New Era муроҷиат намоед, худро номнавис кунед ва метавонед ки ҳатман ба рақсҳои замонавӣ ва якум аз Отахон сар мекунем. Бале, ман ҳам ҳамроҳи шумо меравам. чикор мекунем? Ҳар як қабатро бояд майонез кунем, лекин аввал вақте ки мо мурғ андохтем бисёртар мекунем, дигар қабатҳоро камтар мекунем, то ин ки зараровар нашаваду фоиданок бошад. Вале аз ҳад зиёд майонез ҳам одамҳое ки майонез мумкин нест, азбаски ягон касалӣ метавонанд бо сметана иваз кунанд, лекин вақте сметана кати иваз мекунанд намак кунанд. Дуруст. ба фикрам маззашон хеле хуб мешавад бо қаймоқ. Метавонанд ки бо қаймоқ иваз намоянд, маззаи худро гум намекунанд. ҳозир Отахон шумо барои ман ёрдам медиҳед. Албатта ман вақте ки ман иноро мекунам, шумо бо чормағз бояд чормағзро бо тахтача мо инро ду тақсим мекунем. Нимашро дар қабати миёна меандозем. Нимашро дар боло. Дуруст. Нимашро мо дар мобайни ананас ва панир меандозем. Дар ёдатон гиред бинандагони азиз. Ва гуфтед ки дар бораи апаи Нисо мураббии шумо гуфтед. Дуруст аст. Нисо чанд сол шуд ки дар дастаи мо машқ мекард ва баъд аз он мураббӣ шуд ва пеш аз машқ кардан дар New Era вай худаш аз гимнастика омадагӣ буд. Гимнастика ба фикрам барои он кас он қадар душворам набуд. Дуруст ва худаш ки боистеъдод аст, духтара ки меҳнатдӯст тез қабул кард ва чанд намуди рақсро аз худ кард ва худи ҳозир бошад намуди брейкдансро машқ мекунад ва барои бозиҳои ҳозир ҳам омӯзишро ба фикрам бас накардагӣ ва барои бозиҳои Олимпии Осиё махсусан ҳамин духтаро мо омода карда истодем. Дар аллакай омодагӣ ҳаст барои бозиҳои Олимпии Осиё? Дуруст, омодагӣ ҳаст ва мо нияти калон дорем ки метавонем дар дараҷаи нағз баромад кунем. Чун маънӣ бояд дошта бошад. Шумо ҳамкориҳо доред бо навозандаҳо, композиторони мо? Чунки метавонанд чӣ хеле ки гуфтед бо ҳамон миллии рақсҳои миллии аллакай омехта кунанд. Мо азбаски намудҳои мо муосир аст, бисёртар бо диҷейҳо ҳамкорӣ мекунем ва чанд сол пеш якум диҷее ки барои мо мусиқии пешкаш намуд? Мусиқии худсоз омода. Ин диҷей Экспектра буд. Хуб, ҳозир барои мо панир таркоб мешавад. Панирро ҳам гузаронид бояд аз майда. Дуруст. Бед. Аз калонаш.
аз калон аз калон ман панирро аз турктароша гузарондам ва ҳамроҳи шумо чормағз зурон кардам. Акнун навбати панир мерасад дар боло. Як қабат дигар майонез ё ин ки не? дуруст, оли чанд қабат мекунем. Аввалан метавонед шумо панирро панирро болояш яхела шавад. фаҳмо. ва бинед бинандагони азиз, чӣ қадар хӯриши имрӯзаи мо ҳам ба фикр мекунам ки бомаза ҳам аст, ҳам ба организми инсон фоида меорад, ҳамааш витамин. Дуруст, ва ин ҳам идона ҳаст ва нисбат ба дигар хӯришҳои идона ба монанди оливие ва дигар вазнин нест. Вазнин нест, дуруст. Мо медонед чиро фаромӯш кардем? Фаромӯш кардем ном гузоштан ба ҳамин хӯриши имрӯза. Чӣ ном мегузорем? Бисёртар ин хӯриш машҳур аст бо номи хӯриши ананас. Лекин мо метавонем ки ягон New Era style. New Era style. New Era, хӯриши New Era. хӯриши New Era. Зебо мешавад. Зебо мешавад, бомаза мешавад, ҷолиб мешавад. Хоб, анакну мо ба зардии тухм. Зардии тухм. Зардии тухмам метавонам алака шумо бале бо даст. То ин ки яхела биёд. Бале. Зардии на он қадар бисёр аст. Бале. Қабати тунук бояд бошад, а? Дуруст. Ва ҳаминро дар хотир доред ки бо панир якҷоя меандозем. Барои ҳар душ зард аст. Зард аст. Агар дар шишагӣ ҳам кунем, мебинед қабатошо мебинед. Дар хона умуман зиёд хӯрок омода мекунед? Умуман занҳои мо ҳамин хеле дар хона. Рости гап зиёдам не ки ҳар рӯз омода мекунем. Ҳар рӯз омода? рӯзҳои шанбе, якшанбе бисёртар. Якшанбе нағз мебинам дар дегдон, ягон авқоти бамаза барои оила. Майонез як қабат дигар баъд аз будаш боз чормағз. Дуруст. Барои ҳамин майонези мондагиро як хела тақсим мекунем. То ин ки ба ҳама тарафҳояш расад. Хуб. Биёед боз мехостам пурсам ки имрӯз замин ҷавононе ки ҳастанд бисёртар аз хурдӣ гуфтед ки мераванд ба ҳамаин баъзеашон аз хурдӣ машқ тамрин мекунанд дар шумо ва баъдан онҳо ҳамин давом медиҳанд, мехоҳанд ки боз дар ҳамон мартабаи ҳамин байналмилалӣ бароянд. ба фикри ман бисёр ҳамин рафти варзишгар дар ҳама соҳа, дар ҳама намуди варзиш аз оила вобастагӣ дорад. Оила вобастагӣ дорад. Агар падару модар зид набошад, дастгирӣ кунад, варзишгар метавонад ба қуллаҳои баланд бирасад. Лекин чанд таҷриба доштем ки волидайно зид буданд, қабул намекарданд ва бисёртар писарбачаҳо ба ҳамин чиз ҳаст. Писарбачаҳо ба ҳаст? Намедонам барои чӣ ҳамин ҳозир не, аввал солҳои пеш ҳам хел буд. Писарбачаҳо як сумкаи калонро мегирифтанд ва мегуфтанд дар хона ки ман барои машқи бокс ё машқи ягон ҳарбӣ меравам. худаш ҳамин рақс ба меомад. Яъне ки яхело намедонистанд чӣ хел фаҳмонанд. Лекин ҳозир айни замон ки соҳа тараққӣ рафта истодааст, волидайно худ аз даст гирифта мебиранд. ҳам писарбачаҳо дуруст. ҳатто як хел ҷоба баромад мекунем, волидайно мебиёянду тез давида када гиред ҳамин фарзанди маро рақамҳои телефонро мепурсанд, суроғаи моро мепурсанд. ҳамун аввалин маротибае ки шумо ҳамун гуфтед
кӯшиш намудед мехостед ки дар миллати дар ҷумҳурии Тоҷикистон давлати мо ҳамин мактабро кушоед. ба шумо он вақт муҳит ба фикрам ки каме дигаргун буд. муҳит ба шумо таъсир намерасонд? таъсир мерасонд. бисёриҳо шиносҳо мегуфтанд ки оё ту фикрат хуб аст, дуруст фикр мекунӣ, мардуми мо қабул намекунад. яхе намудҳое ки зан ва мард якҷоя мекунад ба монанди вальс ва дигар. ман фикр мекардам ки чӣ хел мешавад, оё шарм мекунанд, мешавад ҳамин дар Тоҷикистон мо метавонем ҳаминро монем ё не. аммо нафароне буданд мисли шумо ҳамин хел мехостанд ки як навоварӣ, як таҷриба гузаронанд, як навоварӣ кунанд дар ҳамин жанри рақси мо. ва мо хеле шод ҳастем ки соли 2011 таъсис кардем мактаби рақси Нью-Эраро дар Душанбе ва дар тӯли як сол аллакай мо машҳур шудем ва мардум қабул кард. кумитаи варзиш ва кор бо ҷавонон моро қабул карданд, фарёд карданд, даъват карданд, дастгирӣ карданд ва ба мо пешниҳод карданд ки дар асоси ҳамин мактаби рақсии Нью-Эра федератсияи рақсҳои варзишии ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шавад. албатта мебинанд ки хоҳиш дорем, ҷавонони имрӯзахо мебинанд хоҳиш дорем, мебинанд мақсад гузоштаем, мебинанд ки кор мекунем, ҳамун як энерҷӣ дорем ва онҳо албатта ки моро дастгирӣ мекунанд. ин ҳамин тавр ҳам аст, бояд бошад. ман нақадар на ин ки умедвор, ман боварӣ комил дорам ки аз Тоҷикистон номбардорони зиёд аз ҳамин намудҳои рақсҳои варзишӣ мебирояд ва ҳатто чемпионҳои олимпӣ шуда метавонем. хуб, хори шумо ҳам қариб ки ба анҷом расид, омода шуд. пеш аз он ки онро бо чормағз ба финиш мегузорем, дӯстони гиромии мо хӯришро ҳамроҳи апаи азиза Бону омода намудем ва анакнун бо ҳамроҳи барномаи мо бошед. ҳозир мо мечашем ва ҳунари апаи азизаро баҳо медиҳем. саломат бошед. бинандагони гиромӣ, акнун медонед вақти чашидани хӯрок вақти аз ҳама муҳим. ин хӯришро мо ба мисли торт мебурем. торт ва хубаш мешуд агар дар дуруни яхдон 20-30 дақиқа истад гузорем барои ин ки нақстар майонез қабул карда шавад ба дигар маҳсулот ва баъд чашед. ана хӯриши Нью-Эра хӯриша мечашем. ана марҳамат. якум шумо. аввал ман? якум аз меҳмон мегӯянд. новаст аз он ки ман меҳмон ҳастам. марҳамат, шумо аввал чашед. кани чашед. намакаш машҳур. чӣ? ба фикри ман нағз омад. ман мечашам. چقدر خوب، چقدر بامزه است. حتما که در خانه باید آماده کنیم. توصیه میدیم به شما بینندگان عزیز. هنری پای عزیز زبان رو بینید چه نو بسته از اون که با کار مشغول هستند، با تمرین مشغول هستند، باز از دست این کس خورش های بامزه، خوراک های بامزه آماده میکنند. بینید چقدر بامزه. تشکر با شما. سلامت باشید. تشکر زیاد برای دعوت کردن شما. سلامت باشید. ما خورش را چشیدیم. خورش بامزه است، با لذت است و تمنیات شما برای بینندگان عزیز ما. تمنیات من و بینندگان عزیز از آن عبارت است که همه وقت صحت و سلامت باشید.
хӯришҳои фоиданок ва болаззатро истеъмол кунед ва ҳамеша бо рақс машғул шавед. саломат бошед. Ва ман ҳам мехоҳам ба шумо камёбиҳои эҷодӣ ва дар ҳамаи корҳоятон барор мехоҳам ва мехоҳам ки ҳамеша шумо муваффақ бошеду боз ҳам ба пеш қадам монед, боз ба мақсадҳои хеш боз ҳам расед. ва боз як бор дигар миннатдории худро аз тамоми аҳли эҷодии телевизиони Сафина ба шумо мерасонам. Ташаккури зиёд. мехоҳам ки дар хонадони шумо ҳамеша хушбахтӣ бошад, ҳамеша шодӣ бошад, ҳамеша пур аз дастархони пурфайзу пурбаракат бошад. саломат бошед. хуб, бинандагони азиз, бо барномаҳои телевизиони Сафина бимонед. хайр, то барномаҳои оянда.